салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман. номи ман Иқбол. ҳоло ман дар шаҳри Дубай қарор дорам. каме мехостам бо шумо суҳбат кунам дар бораи кор дар шаҳри Дубай ва дар давлатҳои араб. чӣ хел аст, каме ба шумо шояд маълумоти муҳим ба шумо расонам. кор дар Дубай хеле хуб аст. чӣ хеле ки мо шумо медонем дар ин ҷо 24 соат 7 рӯз тобистон аст. хеле ҳавои хуб аст, хеле шаҳри хуб аст. аз ҷиҳати безопасность гуфтию камтар забони русиям агар илова кунем хуб мешавад. мақсади ман чи аст ки кор дар давлатҳои араб беҳтар аст аз кор дар мамлакатҳои рус. барои ки чӣ хеле ки мо шумо медонем дар мамлакатҳои рус на он қадар ҳурмати зиёд барои мо доранд, на он қадар тоҷиконро дӯст медоранд, бисёр ва ё миллатпарастанд ва бисёри муҳоҷирони мо чӣ хеле ки мо шумо медонем на он қадар аҳволи хуб доранд дар он ҷо. барои ҳамин ҳар як шахс аз худи он вобаста аст ки дар кадом давлат кор кунад ва чӣ хел муносибатро барои худ қабул кунад. масалан ман ягон бор ба давлати рус сафар накардам ва карданиам нестам, барое ки ман касеро ки намепурсам, касеро ки намедонам, фақат як чизи нохуш дар бораи тоҷикон гап мезананд. барои ҳамин мо бояд ба он ҷойҳое равем ки моро ҳурмат мекунанд, моро иззат мекунанд ва моро ҳамчун як миллати абадқудрат мешиносанд. муносибати одамон дар Дубай ба нисбати тоҷикон хеле хуб аст, барое ки моро ҳамчун як давлати русзабон медонанд ва давлати форсзабон ҳам медонанд ва моро ҳамчун коргари Евроазия ёки Евразия гӯям ҳам мешавад мешиносанд моро, барое ки мо симои мо аллакай ним ба европиҳо монанда аст ва ним ба азиатҳо монанда аст. барои ҳамин як микси хуб ҳам ҳаст гӯям мешавад. барои ҳамин касе ки кор кофтанӣ аст дар Дубай, дар Қатар, дар Оман, дар Саудовская Аравия, аз шумо хоҳиш дорам ки корҳои роҳрӯбиро тамоман қабул накунед, барое ки ин корҳо барои ҳиндуҳо аст. барои тоҷикон шумо ба якум ки сафедпӯст ҳастед, шумо забони русиро медонед, барои шумо аллакай корҳои хуб дар ин ҷо интизор аст. барои ҳамин каме вақти худро гиред, каме кофтукоп кунед дар интернет аллакай барои ҳама дастрас аст, 24 соат барои ҳама дастрас аст. агар шумо ягон шинос дошта бошед дар ин ҷоҳо, аз онҳо метавонед пурсед ки чӣ хел шумо дар ин ҷо кор ёбед. масалан як чизро вақте ки мо мегӯем ки ойлик дар ин ҷо аз $400 сар мешавад, бисёриҳо гап мезананд ки мо дар давлатҳои рус $800 $700 мегирем. шумо $400 Дубайро бо $800 Россия тамоман сравнивать накунед, барои чи $400 ки шумо дар Дубай мегиред, ба ғайр аз ин $400 ба шумо работодател, яке шахсе ки ба шумо кор медиҳад, хурду хӯрокро 3-4 маротиба, ҷои зистро, аз кор ба хона рафтан, аз хона ба кор рафтан, транспортро пешниҳод мекунад бе пул. аз болои ин бо ба ту $400 ойлик медиҳад. дар Русия бошад то $800 ойлик мегирӣ, хурду хӯроката худат мехарӣ, ҷои хобата худат меёбӣ, транспорт пулира худат мекӯбӣ. барои ҳамин аз ин ҷо ҳами $400 чиста $400 мегирӣ. масалан ин кори пасташ ба сар мешавад $600 $700 $800. ман медонам ки бисёриҳо барои якум бор омадан ба ин ҷо аз $400 сар мекунанд. ягон ҷои ваяш нест, медонам камтар қин аст, камтар намерасад, барое ки мо ҳамамон оила дорем дар Тоҷикистон ки мо ба онҳо бояд сум фиристем, вале бояд мо аз як чӣ сар кунем. мо ҳамавақт ба Русия рафта наметавонем. барои ҳамин ҳар як шумо касе ки ҳамин видеоро тамошо дорад, илтимос барои худатон як как это говорится на таджикском, барои худатон як муқоиса кунед ё ба як фикри аниқе барои худ ёбед ки масалан
кори тозаро кардан хуб аст ё ки ҳар рӯз гурехтан аз милисаҳо, документ проверка кардан. Дар Дубай ягон кас шуморо намепурсад ки документа нишонте ай куҷои барои чӣ омадагӣ ҷа, ягон кас намепурсад, барое ки ҳама медонад ки инҷо ҳама қонунӣ кор мекунад. барои виза тайёр кардан, барои паспорт, барои разрешение на работу, барои ҳамаи ин корҳо ту ягон грамм азоб намекашӣ. ҳамаро корхона барои ту мекунад. дар давоми 1 ҳафта 2 ҳафта ту аллакай ҳамаи документҳоятро тайёр мегирӣ. барои ҳамин ягон ҷои азобкашиаш ҳам нест. хело осон аст гӯям ҳам мешавад, барое ки ту ягон чи азоб намекашӣ. аз ту фақат 9 соат кор кардан, ранги Тоҷикистон 14-12 соат не, 9 соат кор кардан. дар 9 соати корӣ 1 соат барои хурду хӯрок вақт дорӣ. метавонӣ ӯро ба 30 дақиқа тақсим кунӣ барои обед ужин, ё ки метавонӣ 1 соати пуррагирӣ рави дам гирӣ дар кафетерия. любой намуд авқот ҳаст давҷа, любой намудша хӯрӣ, чанд қайки хӯрӣ то кафиданта ҳеҷ ка туро ман намекунад. хеле авқотҳои хуб медиҳанд, тамоми намуди хӯрок ҳаст, тамоми намуди кофе, тамоми намуди кока-кола, пепси-кола, ҳамаи чи ҳаст. завтраки олӣ, обеди олӣ, ужини олӣ. барои ҳамин ман бисёр мебинам ки ҳамин ҳиндуҳо, филиппино ҳама ҷоро забт кардагиян, ҳама ҷоро гирифтагиян, кор кардесиян, сум кор карда, ҳамин ба хонаҳошон роӣ кардесиян. тоҷикҳо ҳам ҳамин чизе карда метавонанд. ба ҳамин ҷои Россия рафтан хубтар Дубай биёен, Саудовская Аравия биёен, Оман биёен, Катар биёен. дарбораи давлатҳо хеле ҳамин ман вақте ки дар Тоҷикистон будам, арабо ихе, арабо ухе, хеле гапҳои ҳамин нодаркору ноҷо гап мезаданд. и ҳамаи чизҳо ҳамаш чизҳои нодаркорие. ин давлатҳо яке аз давлатҳои тараққикардаҳои дар байни тамоми ҷаҳон машруф гаштаанд. барои ҳамин аз $400 ҳам сар кунед, ягон ҷои изокашиаш ҳам нестай. вақте ки аз $400 ҳам сар кардӣ, вақте ки ягон корро дар Дубай сар кардӣ, якум ту забони англисита хуб мекунӣ, дуюм ту миравазренията хуб мекунӣ, сеюм ту бисёр шиносоӣ аз тамоми давлатҳо меёбӣ. чорум мо шумо ягон бор пешакӣ мо ягон фолбин нестем ки мо бинем ки мо дар куҷо карьерни рости худро меёбем. барои ҳамин ҳар як шахс бояд барои ояндаи худ, барои реализоват кардани ҳамаи ҳамун мақсаду фикру ақидаҳое ки дорад, барои ҳамин корҳо ҳар як одам бояд худаш решение бирояд ки дар куҷо кор кунад. барои ҳамин камтар маълумотон додани будам дар бораи ҳамин чизҳо. агар ягон специалисти хуб бошед, оилики беҳтарина дараҷа шумода метиҳанд, ҷои хоби беҳтарина барои шумо метиҳанд, кӯдакотона дар мактаб мемонанд, оилатона метавонанд биёрен. агар масалан ягон корҳои отель ресторанӣ кардани бошед, мо аз ҳамин худам масалан полни ресторанни вай даем, ресторанни бизнес даем. да масалан ҳозираш даки мо ранги чихеле ки дар Тоҷикистон менеҷер будем, мо дар иҷози менеҷер нестему, неки кӯшиш кардастем ки ба ҳамун зинаҳо расем. оҳиста оҳиста ҳамин паст сар меша, ба боло мера оҳиста оҳиста. бо ҳамин як тоҷики хумонам агар бигӯям ки дар Дубай генеральный менеҷер ягон отель шид, бояд мо ҳар яки мо фахр кунем. барои ҳамин азобшам мебинӣ, роҳатшам мебинӣ. бисёриҳо дар Тоҷикистон вақте ки мебинанд ягон видеота, ягон чи метавонӣ ягон чи гап мезанӣ, ягон информация хати ягон кас поделиться мекунӣ, фақат ғайбата медонанд. фақат ҳамин ғайбат, ягон камбудӣ ёфтан. бояд мо шумо корҳоро тамоман бас кунем. ҳама бояд аз пай зиндагӣ шава, ҳама бояд кӯшиш куна ки ҷаҳонбиниша зиёд куна, забономӯзиша зиёд куна. барои ҳамин агар ягонта шумо ягон ёрдам дар кортон бошад барои чихе кор ёфтан, ягон чи метавонед бинависед комментария дар Инстаграм, дар любой ҷо. ма ягон вақт негуфтагӣ нестам. бисёри одаморо ай Армения, ай Грузия, ай Россия, ай Украина, ай Белоруссия, ай Казахстон, ай Қирғизистон ёрдам кардагиям. вақте ки худшон менависанд ки ака, братец, как можно найти работу, какие там условия, какие там вообще зарплаты, они спрашивают, ва ё мепурсанд ҳамин чизоро. ман ҳеҷ вақт намегӯям ки не ту қирғизи, ту узбаки, ту
беларуси, украинци, руси ма барои ёрдам намекунам. Не, ман фахр мекунам ки бачаи тоҷик метавона бо вес одамони давлатҳои СНГ будагиро ёрдам кунад. Барои ҳамин чӣ ба тоҷикҳо ҳамин чизоро намепурсанд? фақат ҳамин чизои нов дар кор мепурсанд. Ягон таш намепурсад ки чӣ хел кор ёбем братан ё ягон чӣ. Барои ҳамин ҳар як шахс ай худаш вобастагӣ дорад. Интернет ҳамаи шумо 24 соат дорем. Метавонед ҳамин камтар ягон кор дар Дубай ба забони тоҷикӣ не, ба забони англисӣ, ба забони русӣ работа в Дубай. Ба як чизро гуфтаниам ки ягон вақт агентства истифода набаред. Агентства истифода бурди кор меёбандона, вале вазъияти кор чӣ хел буданашона барои шумо нормал не объяснят намекунанд. Ба дуюмаш пули калонтона аз дастон мегиранд агар агентства хати кор омадед. ба сеюмаш ин хеле ки ҳозир ҳамин давлатҳои араб кӯшиш кардаистанд ки одамое ки ба агентства меоянд кор қабул накунанд. Агар ки қабулам карданд дар оянда шумо ягон проблема метавонед ёфтанд. Барои ҳамин лучше через шинос, лучше через худтон самостоятельно. Ман худам самостоятельно кор ёфтам дар Қатар. Рафтам кор дар дараҷаи оли аҷоибот, хелам кор, тревел, путешествиям кардам, гуфтию гапо. ҳоли на Дубай омадам. Барои чӣ Дубай омадӣ мегӯянд бисёриё ки вақте ки дар Қатар ҳама чиз зур буд. Мо бояд ҷаҳонбинимона зиёд кунем, мо бояд бинем. ҳозир ман шанс дорам ҳамин давлатҳоро дидан. ҳозир агар ман истифода набарам, кай истифодаш мебарам, правильно? барои ҳамин гуфтанем ки агентства истифода набаред, худтон самостоятельно кунед. шумо чӣ дар кор мешавад? Як резюмеча. Резюмеро ҳамин як саҳифа, ду саҳифа тайёр кунед бо забони англисӣ. агар забони англисиро надонистед, ягон шиностонро пурсед. Шиностонам ёрдам накард, бидорем Google Translation, ному насаб, имейл, рақами телефон, мақсад ки агар дар отел кор карданӣ бошед, нависем ки имею 3 года стажа в люксовых ресторанах, в люксовых отелях города, бла-бла-бла. В настоящий момент нахожусь в поиске работы в другой компании, где я могу развивать свои навыки, свои таланты и все такое, короче. ҷойҳои experience, ҷойҳое ки дар куҷо кор кардагем, ҳамон чизоро хушрӯ как менависем. ҷойҳои skills дар чӣ, масалан чӣ талант дорем? Компютерные навыки, разговорные навыки, забондонӣ, ҳамин чизоро хушрӯ как менависем. як чизи дигар роли ҳама муҳима мебозад сурат, полный рост сурат, бо шиму костюм, хушрӯ как, решо гирифтагӣ, прическа поворот аэропорт. На вес рост як сурат мерен ҳамин студия 10 сом боша, 15 сом боша, қимате нест. як сурат на полный рост, ҳам хел рост, хандида сурат мегирем. як сурати дигар ҳамини паспортный сайз, тоже ҳам хел хушрӯ как, киртаи сафед, не обязательно галстук дар кор нест, барои ки шумо генеральный менеджер наомадест инҷо. ҳам киртаи сафед боша, агар шим костюма надошта боша, просто киртаи сафед хеле нимтона сурат мегирем. хушрӯ как сурате ки ним дар болои резюме мемонед, сурате ки полный рост дар поёни резюме мемонед. менависед full size picture, масалан фото на полный рост. тамом. сурат ай ҳама чизи муҳима бозӣ мекунад, барои ки ба ё бояд бинанд симои ҳамон шахсе ки корда қабул кардаистанд. бисёр одамо забона созам намедонанд, ҳамин хушрӯ ки бошанд корда қабулшон мекунанд, барои ки медонанд ки баъди як моҳ любой одам дар ҷа гап мезанад, ҳамин маҷбур мешавад ки гап занед. барои ҳамин резюмеи хушрӯ тайёр кунед, сурати хушрӯ тайёр кунед. як бора дар 10 компания, дар 20 компания резюметона равон кардан гирем. мо ҳеҷ вақт намедонем ки кадом компания ба мо якм меброяда насиби аст. барои ҳамин чанд компанияҳо давай кунем, рой кунем. кор чӣ хел корҳо дар Дубай ёфта мешавад? корҳо дар меҳмонхонаҳо ҳастанд, корҳо дар real estate, мақсад ҳамин зданияҳои калон-калонда хона мефурӯшанд, хона аренда метиҳанд, кори хубае. вале агар дохилӣ кор кунӣ барои аренда супоридан, фақат ойликат процент айда. хубтар отел сар кунем, барои ки отел роҳи осонтаре ва забони англисиро тезтар ёд мегирем, барои ки меҳмонҳои тамоми давлатҳо мебиёянд. корҳои савдогарӣ аст дар Дубай. мо дар ҷойҳои корҳои тоза да, мақсад даста дар ягон чиз ҷазир намезанӣ. корҳои тоза как хушрӯ как пӯшидагӣ,
савдо кунед, дар Дубай мол савдо мекунӣ. Дубай мол яке аз молҳои беҳтарин дар ҷаҳон, молҳои калонтарин. дар паркҳо, дар тамоми ҷо кор ҳаст. Кор рехтага гуфтию гапо. Фақат коргаре ки боша ки худаш ба калаи худаш истифода барад, биёя кор кунад. барои ҳамин бисёри бад гап задам ба фикрам. видеоро лайк кунед, комментария бинависед. агар маъқултон шуд бинависед, маъқул нашуда боша хай бо темаи гапзанимон ҳалиш кунем ё видео снимат кунимон ҳалиш кунем. ягон савол дошта бошем, ягон хоҳиш дошта бошем, пурсен. ягон ҷои вайш неста. мақсад ки биёен кор кунем. раҳмат. увидимся.